дар Федератсияи Россия хадамоти федералӣ назорат дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон Роспотребнадзор ба таври фаврӣ воридоти як қатор омехтаҳои хушки кӯдаконаи ширкати Nestlé-ро манъ намуд. Сабаби ин қарор хатари эҳтимолии мавҷуд будани токсини хатарноки цереулит дар маҳсулот мебошад. манъкунӣ ба омехтаҳои истеҳсолшуда дар давраи аз моҳи апрел то ноябри соли 2025 дахл дошта силсилаҳои маъруф аз ҷумла Nan Optipro, Nan Supreme, Nestogen Comfort, инчунин маҳсулоти махсуси Alfare Amino ва Nan безлактозниро дар бар мегирад. мутахассисон таъкид мекунанд ки цереулит ба ҳарорати баланд тобовар буда метавонад дар кӯдакони хурдсол заҳролудшавии шадид бо нишонаҳои дилбеҳузурӣ ва қайкунӣ ба вуҷуд орад. ширкати Nestlé изҳор доштааст ки бозпасгирии маҳсулот ҳамчун тадбири ихтиёрии пешгирикунанда сурат гирифта, таҳқиқоти дохилӣ идома дорад. Роспотребнадзор ва пизишкони кӯдакон ба волидайн тавсия медиҳанд ки ҳатман сонаи истеҳсоли омехтаро тафтиш намоянд. агар он ба давраи аз 15 апрел то 27 ноябри соли 2025 ростояд, истифодаи маҳсулот бояд фавран қатъ карда шавад, ҳатто агар бастабандӣ аллакай кушода шуда бошад.